ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи иттилоотии пайғом аз телевизиони симои шаҳри Панҷакент манзуратон аст. дар студия бо шумо Муинса Тамулоева ва коргардон Исмоилҷон Холов мебошем. Инак дар барномаи мо тамошо кунед. муовини раиси вилояти суғд Зайнура Азимӣ ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бошандагони муассисаи давлатии хона интернати маъюбону пиронсолонро аёдат намуда онҳоро бо ҷашнвораи ниёгон шодбош намуданд. Тафсилоти бештар дар гузориши нахустини барномаи иттилоотии пайғом. таваҷҷӯҳ намоед. дар ҷараёни сафари худ ба Панҷакент муовини раиси вилояти суғд Зайнура Азимӣ якҷо бораи шаҳри Панҷакент Холиқзода Абдухолиқ ба муассисаи давлатии хона интернати пиронсолон маъюбон шаҳр омада бошандагони онро бо ҷашни Наврӯз шодбош гуфтанд. мо имрӯз тибқи дастури пешвои маъзами миллат ва раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода, ман раиси шаҳри Панҷакент ва муовини раиси вилояти суғд муҳтарам Зайнура Азимӣ ва табрикоти шумо омадем. ҳоло ман бо камоли эҳтиром суханро ба муҳтарам Зайнура Азимӣ медиҳам. марҳамат. ман ҳамаи шумо азизонро аз номи мақомоти иҷрои ҳокимияти давлатии вилояти суғд, шахсан аз номи раиси вилояти суғд муҳтарам Раҷаббой Аҳмадзода бо фарорасии баҳори нозанин, бо таҷлил гардидани ҷашни Наврӯзи ҳуҷҷатпай табрику муборакбод намуда ба шумоён пеш аз ҳама сиҳат, саломатӣ хоҳонам. ман ҳамаи шуморо бовар мекунам, ки имрӯз ҳар яки шумо бевосита таҳти назорати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастедон. ба ҳамаи шумо сиҳат, саломатӣ хоҳонам. баъдан суҳбати рӯбаро ва ошкоро доир гардид, ки дар он бошандагон барои таваҷҷӯҳу ғамхорӣ нисбаташон изҳори спос намуда, ҳамзамон аз хуси баъзе мушкилиҳо андеша баён намуданд. Зайнура Азимӣ ва Холиқзода Абдухолиқ бошандагонро бовар кунониданд, ки дастгирии чунин табақаҳои ҷомеа дар маркази таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии мамлакат, масъулони вилояти суғд ва шаҳри Панҷакент қарор дошту имрӯз ҳам қарор дорад. дар толори матбуотии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент мизи мудаввар таҳти унвони пешгирии зӯроварӣ дар оила баргузор шуд. кормандони масъули шӯъбаи кор бо занон ва оилаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр дар ҳадафи дигар масъалаҳо барои пешгирии падидаи номатлуби зиндагӣ аз ҷумла зӯроварӣ дар оила тадбирҳои мушаххасро роҳандозӣ менамоянд. мизи мудаввар бо иштироки бонуҳони фаъол дар толори матбуотии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр алоқаманд ба ин мавзӯъ бо сухани ибтидоӣ мудири шӯъбаи кор ба занон ва оила Ҳамзира Замонова ибтидо ёфт. баъдан дар назди иштирокчиёни мизи мудаввар нахуст ташаббускори ин чорабинӣ директори ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони песаф Малика Додуева сухан гуфта, саҳмгузорӣ дар иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи барномаи давлатӣ оид ба пешгирии зӯроварӣ дар оила дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2014-2023ро муҳимтарин вазифа барои ҳар сокини шаҳри диҳоти Панҷакент, хоса фаъолазанон донист. сипас алоқаманд ба мавзӯъ сархатиби масҷиди ҷомеи шаҳр Қори Аминҷон Ғаффорзода баромад карда, аз фармудаҳои дини мубини ислом оид ба меҳру муҳаббати волидон, роҳ надодан ба хушунати оилавӣ ва оқибатҳои зӯроварӣ дар муҳити оилаҳо андешаҳои ҷолиб баён дошт. дар мизи мудаввар ҳамзамон собиқадорону кормандони соҳаи мактуб маориф Мавлуда Бердиева, Лӯбат Ҳабибӣ, Зулайхо Комилова, Сангинои Раҷабова, Моҳира Тошева, Шаҳло Фатуллоева баромад карда, аз оқибатҳои ногавори зӯроварӣ дар оила ва нақши волидон дар пешгирии ин падидаи номатлуб, саҳми хуштоманҳо дар ташвиқу тарғиби дӯстии муҳаббати байни аъзоёни оила, муҳоҷирати меҳнатӣ ва паёмадҳои он дар бақодории оилаҳо ва чанд масъалаи дигар фикру мулоҳиза ва пешниҳодҳои ҷолиб баён доштанд. директори ташкилоти ҷамъиятии ҷавонони песаф Малика Додуева дар интиҳои мизи мудаввар ба иштирокчиёни он изҳори спос намуд ва аз ҳозирин даъват ба амал овард, ки ҳеҷ вақт зӯроварӣ дар оиларо нодида нагиранд, зеро оқибатҳои он барои ҳар як оила ва ҷомеа имрӯз хатарнок боқӣ мемонад. ёдовар мешавем, ки барномаи алоҳида аз ин мизи мудаввар намоиш дода мешавад.
барномаро идома медиҳем. ҳамкориҳои маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарт дар шаҳри панҷакент бо маркази таълимию истеҳсолии маърифатпарвари донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент ҷиҳати риояи талаботи стандартҳои давлатӣ ва татбиқи ҳадафи чоруми миллии саноатикунонии босуръати кишвар мусоидат хоҳад кард. бо мақсади истеҳсоли маҳсулоти хушсифат ва ба бозори истеъмолӣ пешниҳод намудани молу маҳсулот дар асоси талаботи стандартҳои давлатӣ роҳбарияти маркази таълимию истеҳсолӣ маърифатпарварӣ назди донишкадаи омӯзгории тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар ин раванд ҳамкориро бо маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарт дар шаҳри панҷакент хеле хуб роҳандозӣ намояд. Бо ин мақсад сардори шӯъбаи назорати давлатии маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарт дар шаҳри панҷакент Алишер Нурмуҳаммадов бо роҳбарият мутахассисон чеварон як суҳбати ошкоро анҷом дод. ба онҳо дар бораи риояи талаботи стандартҳои давлатӣ ва санадҳои меъёрию ҳуқуқие ки ҷиҳати баландбардоштани сифати маҳсулот муайян шудааст маълумоти муфассал дод ва ҳамзамон таъкид намуд ки агар роҳбарияти маркази таълимию истеҳсолии маърифатпарвар хоса фабрикаи дӯзандагӣ бо кормандони маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарт ҳамкориро беҳтар ба роҳ монанд, онҳо метавонанд ба бозори истеъмолӣ молу маҳсулоти хушсифатро пешниҳод созанд. ноиби ректори донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент Фотима Сироҷзода дар бораи аҳамияти ин ҳамкориҳо ба мо чунин иттилоъ дод. боиси қаноатмандист ки имрӯз дар назди парки технологии донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри панҷакент маҳз бо дастгирию талошҳои роҳбарияти донишкада фабрикаи дӯзандагӣ амал мекунад. қариб ки 6 моҳ мешавад ки занҳое ки бекор буданд дар ҷамоатҳои чинор дар дохили шаҳр буданд мо тавонистем ки онҳоро ба кор даъват кунем ва имрӯз зиёда 60 нафар занҳо дар фабрика фаъолияти меҳнатии худашонро давом дода бар замин ба донишҷӯёне ки фориғ аз дарс ба назди инҳо меоянд касби дӯзандагиро ёд дода истоданд ва имрӯз бисёр мо қаноатманд аз он шудем ки имрӯз маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарти шаҳри панҷакент ба мо дасти ёрӣ дароз карданд. мо бо онҳо ҳамкорӣ мекунем ва имрӯз кормандон омада дар бораи сифати маҳсулот тарзи маҳсулотро ба фурӯш баровардан ва тамоми риояю қонунҳое ки ҷавобгӯ ба стандарти ҷаҳонии дохилӣ дахл дорад онҳо ба мо тавсия доданд ва аз ин мо хеле қаноатманд ҳастем ва дар оянда ҳам мо бо онҳо ҳамкорӣ мекунем, чунки имрӯз замон онро талаб мекунад ки тамоми маҳсулоте ки ҳам дар дохил ва берун аз марз масалан дохил мешавад ё бароварда мешавад бояд ҷавобгӯи стандартҳои ҷаҳонии дохилӣ бошанд. сардори шӯъбаи назорати давлатии маркази ташхиси минтақавии тоҷик стандарт дар шаҳри панҷакент Алишер Нурмуҳаммадов таъкид намуд ки мақсади асосии мо пеш аз ҳама мусоидат намудан ба истеҳсоли молу маҳсулоти рақобатпазир ва воридот ивазкунанда мебошад. бо ин мақсад мо ба роҳбарият ва мутахассисони фабрикаи дӯзандагӣ дастуру тавсияҳои мушаххаси хешро пешниҳод кардем. мо мутахассисони маркази ташхиси минтақаи тоҷикистон дар шаҳри панҷакент иқдом гирифтем ки бо корхонаи дӯзандагии маърифатпарвар корҳои омӯзишӣ корҳои фаҳмондидӣ ва тавсиёт диҳем. ба онҳо талаботи ҳуҷҷати меъёрӣ 1110 ки соли 2018 таҳия шудааст дар бораи либоси мактабӣ корҳои омӯзишӣ фаҳмондидӣ гузарондем. айни замон корхона ки нав таъсис ёфта шудааст тамғигузории либосҳо бо забони ғайридавлатӣ камутӣ дар ҳаминҷо дида мешавад ва тарзи дӯхташон қисман ба талаботи ҳуҷҷатҳои меъёрӣ ҷавобгӯ аст. мо тасмим гирифтем ки бо ҳуҷҷатҳои меъёрӣ таъмин кунем ташкили корхонаи истеҳсоли дӯзандагӣ ва коргоҳи истеҳсолӣ дар самти ҳадафи чоруми ҷумҳурии тоҷикистон саноаткунонӣ бо сурати кишвар иқдоми хуб мебошад. дар навбати худ Фотима Сироҷзода таъкид намуд ки роҳбарияти донишкадаи омӯзгории тоҷикистон тасмим гирифтааст ки дар фабрика ҷойҳои нави кориро барои духтарону бонувон зиёд намояд. дӯзандагони фабрика танҳо бо дӯхтани либосҳои мактабӣ машғул ҳастанд. имрӯз зиёда аз 2000 мо аллакай либосҳоро омода кардем. албатта мана бо тавсияи корхонаи стандарт
پایتخت شهر پنجکین ما میتوانیم آنها رو به فروش براریم و در آینده مؤسسه‌های تعلیمی میتوانند با ما شرطنامه بندند و ما بیشتر با توسعه تاجیکستان در به صفت محصولات خیلی اهمیت جدی میدیم. من از فرصت مناسب استفاده برده زنهایی که بیکار کسب دوزندگی دارند مرحمت به فابریکه مراجعت کنند، ما آنها رو با کار تامین میکنیم و معاش آنها موافق کارشان میشود. واقعاً با فعالیت آغاز نمودن فابریکه دوزندگی و خطهای کارکرد میوه و سبزیجات در مرکز تعلیمی و استحصالی معرفت پرور دانشکده آموزگاری تاجیکستان از تطبیق هدف چهارمی ملی صنعت کنونی با سرعتی کشور بشارت می‌دهد و با فعالیت آغاز نمودن چنین کارگاه‌های استحصالی در تامین جای‌های نوی کاری و با بازار استعماری پیشنهاد کردن محصولات محلی اهمیتی بسیار کلان دارد. бо назикшавии моҳи шарифи рамазон нарху наво дар нуқтаҳои савдо аз ҷумла бозорҳо тағйирёбанда боқӣ монда, он дар баъзе мавридҳо аз рӯи шиори худамшӯҳу табанвазир муайян карда мешавад. гузориши хабарнигорони мо аз бозори чоршанбеи деҳаи рукнобод омода шудааст. ҳамасола дар остонаи моҳи мубораки шарифи рамазон нархи маҳсулотҳои гуногун дар фурӯшгоҳҳои шаҳру деҳоти панҷакент боло меравад. ҳарчанд ки таи чанд соли охир нархҳои ҳама гуна маҳсулотҳо то ҷое боло рафтааст, аммо дар арафаи ҷашну маросимҳои диниву миллӣ гаронии нархҳо боз ҳам бештар гардида мардумро ба ташвиш меорад. сабабу омилҳои болоравии нархҳоро фурӯшандагон ба гунаи дигаре шарҳу тавзеҳ медиҳанду харидорон бошад ба гунаи дигар. фурӯшандагон ба ин назар ҳастанд ки арзиши асъори миллӣ дар баробари асъори хориҷӣ поён афтодаасту боис шуда то онҳо молҳоро бо нархҳои гарон харидорӣ кунанд. ҳарчанд аксар маҳсулотҳое ки дар фурӯшгоҳҳои шаҳру деҳоти панҷакент ба фурӯш гузошта шудааст истеҳсоли ватанӣ мебошад, аммо бо вуҷуди ин нархҳояшон хеле боло рафтааст. ҳангоми суҳбат мо бо фурӯшандагон пурсон шудем ки чаро маҳсулотҳои истеҳсоли ватанӣ ҳам нархашон болост. ба мо гуфтанд ки аз макони истеҳсолшуда бо нархи гарон харидорӣ кардаанд. ин навбат мо хостем бо нарху навои молҳо дар бозори чоршанбебозори деҳаи рукнобод ошно бигардем. дар аввал мо хостем нарху навои маҳсулотҳои хӯрокаро бифаҳмем. چند شد مکرون 7 сум. макарон 7 сум. ани куҷо? این местный куҷо? равған чандин? 21 сум кило. килош 21 сум. равғани куҷо? равғани местный. равғани худи куҷанда? ор чанд? 220 сум, 220, 225. ба чӣ меқи қимадако? медонам ако, ин ҳамо ӯро рафтусе. 1 2 3 4. картошка чандин шуд? 8 تا 4 аз 3 то 4. се сомонеш чӣ намуду? 4 сомонеш чӣ намуд? کشکای کلام ده кашкои калона? ани куҷо ин картошка? ани вору. шудаш 3-4 ё бисёр гирад арзон мекунед? بسیار گرم با ارزان کرده میکنه сарфи чанд сум? ترجمه از 3 تا 3 аз 3 сум то 3 сомон а? ани деҳқони худатон мехӯред? деҳқони худатон ё мехӯред? соли гузашта зарҷомо чанд суми буд? арзон буд ё қимат буд? арзон ҳисоб қимат шуда? картошка чӣ? ҳозир арзон шуда? чанд суми каред картошкая? арзи бозор чанд нарх каред? дуям ҳаст, сеям ҳаст. картошкаото ани куҷо? یعنی شورچه ани шурча. деҳқонӣ ё мехариду мефурӯшед? خونه خرید فروش хариду фурӯш. деҳқонетон арзону хариду фурӯштон қимат а? پیاز 50 درهم 40 درهم 50 درهم 40 درهم деҳқони худатон? нисбати соли гузашта пиёз қимат шуд арзон шуд ме? ارزان арзон шуд. соли гузашта чанд сум мефурӯхтед?
Naqsım, düzsüm. Ana gel Şavkat. Qaysi murod? Salomon Mushimaro ko'shmo. Birinchi cheni kerak. Birinchi hafta nima? Chang namuz birinchi edi. Sechor. Sechor namuz. Vobasa namudosh bitta narxosh chand so'm. Masalan, namudosh bitta narxoshi go'yada. Mana birinchi 8 so'mning. Xo'p, nomashi? Nomash avangard mugen. Xo'p. Mugen avan. Aha. Ino regaroy toza 11 so'm. 11 so'm. Regali toza. Xo'p. Devzira has 14 so'm, 13 so'm. Sho'rda senza. Yaqin sortoshda. Xo'p. Bu qadar nomaz. Ha bu marjon has 7 so'm. Marjon az 7 so'm. Hamin so'lay guzashta narx chiqil bud, imsol qiymatlar shunday beradi. Men imsol asol guzashta arzon. Birinchi arzonda. Bu dehqon yo mehre Dehqon. Ma xudom ko'ring. G'ariban mishi. Mo'chani. ما 20 سوم 25 سوم 30 سوم Chiba narxosh farq میکنن. کیلوش فرق میکنه Kilosh farq میکنن. Mo'y kuzani ku Tojikistonmi? کجا تاجیکستان Tojikiston. So'lay guzashta chans mi bo'laman? Mo سال گذشته ارزان‌تر بود arzontar bu, chans arzon bu. 25 سوم بود Hozir 25 so'm 30 so'm ishlagan. 30 سوم Makaron chand, grechka chand, Makaron shashuni. shashuni, garoq chand, Garoq hafsi. 7 so'm. Grechka chand, Grechka 13 so'm. 13 so'm. Ham sol guzashta grechka qiymat bud, imsol arzon yo Sol guzashta arzon بود imsol qiymat shуда. Hozir با 1 so'm qiymat shida. читавре худи шумо шоҳид шудед нисбати солҳои гузашта имсол нарху наво хеле болост дар пеш моҳи мубораки рамазон аст бадин хотир хуб мешуд соҳибкорону савдогарон дар арафаи ин моҳи муборак барои кӯмак расонидан ба мардуми кишвар каме бошад ҳам бо будани имконияти хеш нархи маҳсулотҳои худро поён мекарданду бо ин восита барои рушди ҳар як оилаи кишвар аз он ҷумла шаҳру деҳоти Панҷакент саҳми худро мегузоштанд. гузориши зоҳирҷони алоиддин, Негмуҳаммад Мерҷонов барои пайғом. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. аҳли омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ ҷашни наврӯзи байналмилалро бо шукӯҳ таҷлил намуданд. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориши хабарнигорони мо. дар замони соҳибистиқлолии давлатамон бо ташаббуси асосгузори сулҳу ваҳдат пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон наврӯзи ҳуҷҷатпай байналмилалӣ гашт ва ҳар баҳор 21-22 март ин иди ниёбонамонро дар сайёраамон халқу миллатҳои гуногун ҷашн мегиранд. ҷашни наврӯзи дилафрӯзро дар коллеҷи тиббии шаҳр бо шукӯҳу шаҳомати махсус пайд карданд. омӯзгорону донишҷӯён намунаи либосҳои милливу идона, ҳунарҳои мардумиро ба маърази тамошо бароварда буданд. оинҳои наврӯзӣ, оростани хони ҳафсину ҳафшин, гузоштани деги суманак ба ҷо оварда шуда буд. занону духтарон суманакро каф зада орзуу ниятҳои некро иброз медоштанд. муассисаи мо идора шукӯҳи шӯҳрати дилҷӯй дорад. ин муборак ҳамкасбон, иди баҳор, иди меҳнат, иди садоқат. набинад дардро усватон, гиреза нури илоҳӣ аз рӯятон. шоди хуррам бошед ҳаматон. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. суманак гӯи баҳор аст, минаи шаб зиндадор аст. иди наврӯзи муборак, иди наврӯзи муборак. суманак дар ҷӯш мо кафча занем, дигарон дар хоб мо дафча занем. гулдухтарон бо рӯҳияи дона либосҳои шинаму зебои миллӣ ба идгоҳ ҷамъ омада буданд ки хеле хушоянд буд. инҷо суруду мусиқӣ ҷӯр мешуду донишҷӯён зери оҳанги дилфиреб рақсу дилхушӣ мекарданд. ҷавҳари ҷашни наврӯз пошидани аввалин донаҳои гандум ба замин, пешкаш намудани таомҳои болаззат,
ва накӯкориву сухани нек баҳри ҳамдигар гуфтан аст ки ин ҳамаро дар ҷашни наврӯзи ҷомеаи омӯзгорону муҳассилини коллеҷи тиббӣ мо мушоҳида намудем. аҳли омӯзгорон ва донишҷӯён баҳри боз ҳам волида гардидан дар ин ҳавои мусоид ва фазои орому осоишта ин ҷашнро ҷашн гирифтем ва баҳри омӯзгороне ки имрӯз саҳми худро гузоштанд ташаккур менамоем. ман Нуруllaев Шириншоҳ, омӯзгори коллеҷи тиббӣ аз фанҳои таърих дарс мегӯям. воқеан имрӯз боз дубора шоҳиди он гаштем ки тамоми ҳайати омӯзгорон ва донишҷӯёни коллеҷи тиббии шаҳри Панҷакент ҷашни Наврӯзро дар як шукӯҳи хело ҳам баланд, бо як самимият, бо як меҳри андоза, бо як меҳри наврӯзона ки аз таърих ба мо меросмонда ҷашн гирифта истода. Чӣ хеле ки худ шоҳид гаштам, имрӯз Наврӯзро ҳамасола дар Тоҷикистон бо ҷашнҳои гуногун ҷашн пешвоз мегиранд ва ҷашн мегиранд. дар урфият мегӯянд ки Наврӯз рӯшноӣ меоварад, Наврӯз хушбахтӣ меоварад ва Наврӯз ишқи самимӣ меоварад. воқеан бедоршавии табиат, омадани баҳор ва иди Наврӯз ки бевосита бо асосгузори сулҳу ваҳдати миллии пешвои муаззами кишвар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таҳти сиёсати хирадмандона ва инсонпарварони он шахс Наврӯз ҷаҳонӣ шуд. бори дигар мо қаноатмандии хешро ба кулли мардуми шарафманди Тоҷикистон ва ба кулли мардуми ҷаҳон Наврӯзро аз номи Тоҷикистон бахусус аз номи мардуми шарафманду сарбаланди Панҷакент-шаҳр табрик ва таҳният намуда аз даргоҳи худованд ба кулли онҳо ва ба кулли мардуми ҷаҳон хушбахтиву тансиативу хонаободиро таманно дорем. Наврӯз муборак бошад. ҳамин тавр омӯзгорону донишҷӯёни коллеҷи тиббӣ бо ҳисси масъулият ва арзгузорӣ ба суннатҳои ниёгон кӯшиданд ҷашни Наврӯзи некпайғом бо шукӯҳу ҷозибадор истиқбол гардад. табиатро дӯст дорем, онро ҳифз намоем ва аз гиёҳҳои шифобахш барои табобати бемориҳо оқилона истифода барем. чунин муҳтаво дошт суҳбат бо табиби халқии Тоҷикистон Мирзо Юсуф Тоҳирӣ. таваҷҷӯҳ намоед. вобаста ба дархости тамошобинони телевизиони Симо ва радиои Садои Панҷакент суҳбате анҷом додем бо беҳтарин табиби халқии Тоҷикистон дар соли 2010 ғолиби озвони таибони халқии Тоҷикистон дар соли 2013 Мирзо Юсуф Тоҳирӣ. ин табиби шинохта дар ҷараёни суҳбат бо истифода аз таҷрибаи бои гиёҳдарбонӣ ба саволҳои сершумори тамошобинон алоқаманд ба бемориҳои мухталиф ва табобати онҳо бо воситаи рустаниҳои шифобахш посух гуфта як ҳақиқати оддиро таъкид дошт ва фикр менамоем ки он ба баҳс ҳоҷат надорад, яъне ки бемории табобатнашаванда нест, балки мо одамон бисёр вақт ба табобат рӯйикӣ муносибат менамоему онро нодида мегирем ва бадтар аз ҳама тавсияҳои табибонро сарфи назар менамоем. Мирзо Юсуф Тоҳирӣ баробари баёни хосиятҳои шифобахшии рустаниҳо ҳамзамон мардумро ба ҳифзи табиат ва рустаниҳои шифобахши он даъват карда дар як вақт муҳлати ғуничини гиёҳҳоро таъкид намуд ва гуфт ки дар бисёр маврид қобилияти шифобахшии рустаниҳо аз он вобаста мебошад ки мо онҳоро дар кадом вақт ва чӣ тавр ҷамъоварӣ менамоем. дар суҳбати телевизионӣ бисёр дороҳои аз рустаниҳои шифобахш аз ҷониби Мирзо Юсуф Тоҳирӣ шахсан омода карда шуда низ намоиш дода хосиятҳои шифобахши онҳо
таъкид гардиданд. бояд ёдовар шуд ки мирзо юсуф тоҳирӣ бародари табиби шинохта мулло зуҳур тоҳирӣ буда аз мактаби ин мутахассиси шинохтаи ҷумҳурӣ ва берун аз он гузаштаву сабақ бардоштааст. ба таваҷҷӯҳи сокинони шаҳри ҷоди Панҷакен мерасонем ки агар онҳо хоҳиши бо ин табиби варзида дар тамос шудан дошта бошанд, пас ба телефони 92 703 21 96 муроҷиат намоянд. тамошобини гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яке шумо тансиятиву хонободиро хоҳонем. то барномаи дигар шоду пирӯз бошед.